Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Ҳосия Шаронский, мастери ширкати Атоми. Дӯстони азиз, зиёд нафаро, асобина одамое ки дар компанияи мо кор намекунанд, дар компанияое ки кор мекунанд, корашон пеш намерава, баъд биромада дар комментарияҳои компанияи Атоми менависанд ки маҳсулоти шумо ҳаром, ҳамаш дар давлате ки давлати исломӣ нест, чизои ҳалол намебурорад, чизои ҳалол намехӯрад, дар ҳамаҷо истеҳсол мешаванд, ҳамаш ҳарома. Гарчанде миллион бор гуфта будем ки хемохем алафо тайёр карда мешавад, ягон чизи ҳаром надорад. Ана ки барои шумо бигирем, дар пешонитон бизанем. Ина муфтиёти Россия барои ки одамое ки Россия боршона мегирад, инаҳа тасдиқ кард ки 100% маҳсулоти ҳалоланд. ҳозир дар чой, дар спирулин, дар ҳама кремое ки Россия, Тоҷикистон, Қирғизистон равон карда мешавад, анами знак ҳаста, яъне ки муфтиёт ҳамаша дид ва дар асл воқеан анами маҳсулотои ширкати Атоми ҳалоланд. Кадоме киша дастрас мекунед, аввал составша бихонед ва бинен ки инам хали знаки ҳалолам ай ҳози ай ҳами партия уже омадеста. Барои ами дига надоред, худтона дар комментария ғам натиен, коргарои дига ширкату бирин, кортона пеш барин. Дига ин тема маҳкамай.